ҳамватанони азизу гиромӣ, ҳамзабонони азиз, мардуме ки барномаи Чашмаи умедро тамошо доред, мардуме ки бо умед ҳастед ки барномаи Чашмаи умед ба шумо як фоида мебиёрад, ба шумо як оянда месозад. ҳар боре ки ҳар барномае ки ман пахш мекунам, барномаи Чашмаи умед, ман дар дилам ният ҳаст, дар дилам нияте ҳаст ки ҳамин суханое ки дар ин барнома мегӯм ҳамон одамое ки дар коранд ҳамоно ба рафта мерасаду иншоаллоҳ ки ҳамин барнома ба ҳамон одамо як фоидаш мерасад, ба ҳамон одамо як раҳнамо мешавад, як инструксия мешавад, як вдохновение метиҳад, як ҳаяҷон метиҳад ки ҳаракат карда тезтар ба сари ҳамин корҳо шаванд. Дар бобати бисёр бизнесҳо мо гап зада рафтем. Имрӯз мехоҳам гап занам дар бораи бизнеси туризм. Тоҷикистони мо яке аз неъматҳои Худованд додагӣ ҳаст. Яке аз ҷойҳои табиати зебое ки дар дунё ҳастанд, дар Тоҷикистон ҳастанд. Бисёр ҷойҳои хуб дорем мо, бисёр ҷойҳои таърихӣ дорем мо, бисёр ҷойҳои табиати зебо дорем мо. Ҳафткӯл, Искандаркӯл, Чилчашма, манен дигар. Ҳамино як сарчашмаи даромади асосии мардуми мо шудан метавонанд. Ман ки бисёр мегардам дар давлатҳои мисол Азия, манен Индонезия, Малайзия, Борнео, манен Бали, манен тараф ёки манен Малдиви, интакдар ёки Доминикана, Америка, манен тарафо бисёр чизҳоя дида фаҳмидам. Тамоми ҳамин чизе ки Худованд табиати мо ба додагӣ аст, ҳавая капитал ба сохтана ёд гирифтан дар кор, ҳавая капитал ба табдил додана ёд гирифтан дар кор. Диққат кунед, ҳавая капитал ба табдил додана ёд гирифтан дар кор. Яке аз даромади асосие ки барои халқи мо зарур ай, барои халқи мо чӣ хел даромадҳо барои халқи мо беҳад зарур асту мардуми мо пулдор мекунанд. Ҳамон даромадҳое ки барқароршаванда ҳаст. То есть аз сари нав барқарор меша. Ҳар сол такрор ба такрор барқароршаванда ҳаст. Ин мисол шахтаи ангиш нест ки шумо канда фурӯшед тамом шавад, ёки шахтаи гӯем санги мармар ёки шахтаи тилло яки чӣ ки вай тамомшавӣ дошта бошад. Не. Мо ҳамон даромадҳои аз сохтани мо дар кор ки барқароршаванда аст. Ягон вақт тамомшавӣ надорад. Имсол вай мекунед, халқ ва ҳунараша ёки маҳсулоташа пул мекунад, бо аз сари нав такрор мешавад. Бо аз сари нав такрор мешавад. Сол ба сол ҳамин такрор шудан гирад. Вақте ки ҳамин чи такрор шудан гирифт, мардум ҳамон ба ҳунарашам зиёд шудан мегирад. Яке аз сарчашмаҳои асосии даромаде ки халқи мо ба оянда халқи мо ба ёрдам мекунад, ин туризм ҳаст. Не ки стратегие ки ҳамин барои туризма ба пеш бурдани Тоҷикистона бояд ки мо созем. Ин кора ҳукумат карда истодааст, кумитаи туризм карда истодааст, ҳаракати бисёр дорад. Не ки бе халқ ин кора кардан намешавад. Бе ёрдами халқ ин кора кардан намешавад. бояд ки халқ давлат такя ба халқ мекунад. Халқ бошад, бояд ки такя ба давлат карда ин кора кардан гирад. Ман ҳозир анализ карда буромадам. Мо анализ карда бирем вақте ки ҳамин стратегия вилояти сохта нишон додем президентамон ба. Ҳамон вақт мо анализ карда дидем ки лично ҳамин чизҳо мо анализ карда дидам. Анализ карда ман дидем ки моба асосан мебиёд 1 миллион 100 чанд ҳазор одам омадаги 2019 ба то вақте ки коронавирус сар шуд 1 миллион 100 чанд ҳазор основном омадаги горни туризм ба. Горни туризм гуфта чизе мегӯн. Вақте ки мебиёд ман ҳамин тарафҳои Помир меранд, тарафҳои Искандаркӯл меранд, кӯ ба обшем. Горни туризм ҳамине ки ҳамин категория одамое ки горни туризм ба ҳавасаш аст ва ё иқадар пул расход намекунад. Вақте ки во мебиёд сарфи назар вай мо ба мебиёд ёки дигар давлатҳо ба мерад ё Швейтсария ба мерад, дигар давлатҳо мерад,
ва ё палатка дорад, он палаткаша зада гуҷое бошад, лаби дайро аст, просто во мехоҳад ки табиат ба зиндагӣ кунад, во мехоҳад ки пешком бисёр гардад, пиёда бисёр гардад, барои саломатише вастанавид кардану вай горни туризм ин пиёда бисёр гаштан, кӯҳба будан, ҳамин табиат природа ба наздиктар будан, худи ҳамин характери одаме ки ҳамин горни туризм ба ҳавасаш аст, худаш ҳамин хел аст. ин мазмуни гапи ман чи? Вақте ки мо ҳисоб карда буромадем, буҷете ки мисол ҳисоб карда ки даромаде ки ҳисоби туризм, даромаде ки статистика ба ман дидам, количество тақсим карда бидам, 20 чанд доллар мефурод як одам ба. Диққат кардест, средне як туристе ки омадагӣ 20 чанд доллар даромад овардагӣ халқи мо ба ё давлати мо ба. Ин хеле кам, хеле кам. Значит, ман шумо хулоса оварданом дар коре ки мо худомо бояд ки позитсионировать накунем ҳамчун горни туризм. Майлаш ин кора кунем ки мо ай зарар намекунем, не ки мо бояд ки сал дига хелтар карданом дар кор ки даромад зиёдтар шавад. Ман мисол ман ҳамон вақт дидам ки 6 миллион Узбекистон мода омадаги 2019 ба фикрам хел буд. Хай баъзе цифром ки мо за хотирам буромадагӣ бошад, қариб ки моҳи май буд, ба фикрам моҳи ё ки июн буд, ин чизо мон кардаги мо ба Қазоқистон 9 миллион, Қирғизистон ҳам таки 5 миллион, 6 миллион буд, ҳамин хел буд да обшим. Баъд аз ҳамин ман гирифта анализ карда буромада дидам чӣ ба вай давлатҳо ба бисёр одамо рафта истоданд нисбати мо. Чӣ ба вай давлатҳо ба халқ бисёр рафта истодааст нисбати мо. Баъд бо анализ карда дидам Қирғизистон ба бисёртар одамо рафтаги горни туризм, дуюм ин Иссикул ин баҳр, озера, то есть Иссикул ин кӯли озера, халқ мерад барои баҳр барафта дам гирифтан. То есть ҳам горни туризм ва ё ба бисёр ҷоҳои табиатии зебо дорад Қирғизистон, ҳам озера ба қувват. Хай, значит, Узбекистон кадом вай барафтаги бисёртар история, таърих, ҷоҳои асосии таърихӣ, Самарқанд, Бухоро, ҷоҳои асосии таърихӣ. Баъд бо анализ карда буромадем аз кадом территория халқ бисёр омадагӣ. Аз Европа бисёр омадагӣ, аз тарафҳои Европаи дигар ҷо бисёр омадагӣ халқ, аз тарафи Хитой омадагӣ, аз Европа бисёртар, Европа ин дигар давлатҳо. мо ҳамин чизо гирифта дидана сар кардем, анализ кардана сар кардем ки фаҳмем ки ман нигоҳ кунед Россия бам бинед, Россия бам бисёр мебиён Москва, Санкт-Петербург, основном шаҳрое ки бисёртар туристо мебиёд. Москва, Санкт-Петербург кадом категория туризм мебиёд? ҳамон туристе ки таърих ба вайш аст, ҳавасаш асту мехоҳад ки бинад Санкт-Петербурга Исаакский собор, Казанский собор, ман ҳамин чизҳоро бинад, таърих. Шишта ҳисоби ҳамин чизҳо анализ карда дида, бале барои чӣ мерава одамо? Барои чӣ мисол Малдиве мерам? Малдиве ба як чанда пансионат аст, тамом дига ҳеч нест, фақат просто экзотика, песок, немножко остров маленький, просто тепло. Унҷо мерава одамо барое ки ҳаво боду ҳавош гарм, барои дамгирӣ, барои вастанавид шудан, барои ҳамин мерад. Ман ҳамаша анализ карда, ҳамина фикр карда хулоса ба омадам ки Тоҷикистони мо чӣ чизаша фурӯхта пул кардан метод? Бизнеси туризм ба. Бояд ки мо ҳамин чиза фаҳмем. Чӣ чизаша пул кардан метод Тоҷикистон барои бизнеси туризм? Чорта чӣ. ҳамин чорта чиза бояд ки мо ҳамавақт ҳамама халқа мо ҳамин точка ба нигоҳ карда, ҳамин чорта чиза пеш бубурдан гирад. Тоҷикистон якдам ба туризм хеле пеш мерад. мо бояд ки худомоя Тоҷикистона ҳамчун горни туризм позитсионировать накунем. Чӣ ба ки ин даромадаш кам. Вақте ки мо худомоя ҳамчун горни туризм позитсионировать мекунем, пешниҳод мекунем давлатҳои дунё ба, халқи дунё ба, ҳамон категория одамое мебиёд ки
гуфтам ку шумо вай иққадар нағз намебинад, пули бисёр расход кардан, вай расходи бисёрам надорад, ҳамин вишмишокаш кифташ бимера, лаби дайроам хоб рафта, бо сари кӯҳ буромада, фуромада, ҳамин хел камакак расход карда мегардад. Вай категория одамо давлати мо ба даромади бисёрам намебиёрад. Биёян ва ё ҳамчун дополнительни услуга биёян мешавад, ҳамчун зам шуда биёян, вай гапи дига. Не ки категория асосии даромади туризм бояд ва ё ба ориентир кардан дар кор не. چی کار کردن در کار؟ یکم ما انالیز کرده برآمدم تنها در تریتوریا ولایت سوخت 72 آدم است که از 100 سال عمر زیاد دارد. حاضر به حکم ممکن حاضر سال که دیگه شده باشد، ماه ایون بود یا ایول تابستان همین خیلی بود. 72 آدم یا 74 تا بود یا 72 تا آدم از 100 سال زیاد عمر دارد. این یکم نگاه کنید. این چی گفته گپ؟ ما باید تاجیکستان پوزیشنیرovat کنیم همین چیزا استفاده برده که دلگلیتیه. دلگلیتیه سببش چی؟ عمر دراز سببش چی؟ این ناتورالنی پروداکسی، مالهای طبیعی. ما باید تاجیکستان من خیلی پوزیشنیرovat کنیم که بیاید تاجیکستان شما دم گیرید، مالهای طبیعی تاجیکستان بسیارای، هم ارزانای. نگاه کنید. من مثلا یک стол бага که وقتی که می خودمو با میوه و من این چیزا میموند کو میوه و ترمیوه و تربوز و خربوز و من این چیزا زیلن و من این چیزا میموند کو همین خیلی стол در اروپا و در ژاپن کنه $200-300 میرد. همین خیلی стол که وقتی که میشینیم عبید میکنیم بازم میبینید که همین стол. این чуваки ما натуральные продукция. همین خیلی стол در امریکا تشکیل کنیم натуральными продукциями $100-200-300 میرد. ما باید پوزیشنیر کنیم تاجیکستان که دلگلیتی همین فاکت‌ها نشون دادن گیریم تمام دنیا با که یکم فاکتی که ما باید پوزیشنیر کردن نشون دیم این دلگلیتی مردم دنیا گفتن در کار که بیاید تاجیکستان این جایی هست که برای سلامتی تا واستنوید کردن. تاجیکستان جایی هست که برای ریابیلیتاسیا. تاجیکستان جایی هست که برای برقرار شدن عملاجوات شدن ارگانیزمت عملاجوات شدنش. خواهی کوه ببری من کوه، خواهی آب تازه من آب تازه، خواهی باد و هوای تازه من باد و هوای تازه. چرا که همین سه تا چیز خداوند دادگی، هم باد و هوا دادگی، کلیمت معتدل دادگی خداوند، هم آب تازه دادگی، آب به حد با مزه آب تازه دادگی. سال دبی بروید این آب نیست. Доминикана баравид об нест, Гавай баравид این خیلی آب نیست. Неки мардум мерад, Бали баравид این خیلی آب نیست. Неки мардум мерад, از سبب که مارکتینگ کار کردگی. سیوم چیزی که ما از شما گفتیم، مثال تمام همین چیز میوه و چیزی که هست ناتورالنی پروداکس‌ها همین خیلی کردن ما در کار است که یکم چیزی که تاجیکستان باید ماینی سر دیگر مردم بجا شود همچون برای پیشروی توریسم آدم باید خیال کنند من تاجیکستان میروم برای خودم واستنوید کردن. خودش как раз بعد از این کرونا بسیار مردم دنیا اوج فکر کرده است که چخیل خودش ایمونیتیتش بردارد، چخیل خودش عائله‌اش سلامتیش بردارد. برای ما اگر که حاضر ما هر یک تاجیک جایهای بهترین تاجیکستان هر روز صورت کنده اینترنت و پرتوفتن گرد، کم رولک کرده پرتوفتن گرد، همین دلگلیتی آدمای استوری همین کنده پرتوفتن گرد، این خیلی فایده میکنه. Значи یکم ما باید پوزیشنیرovat کنیم تاجیکستان که ناتورالنی پروداکت داریم، ناتورالنی باد و هوا هست، آب خوب است، آب با مزه است، چیز خوب است. بیاید تاجیکستان با برای سلامتیتون واستنوید کردن. تو است یکم پوزیشنیر ما همین سلامتیتون واستنوید کردن خواهد بیاید تاجیکستان. ما باید یکم این کار کنیم. بله، نیکی پنسانتای ما تیار نیست، دامادخای ما تیار نیست. این دویم گپی که من میگم، من به میبیاموزه. ما باید که تاجیکستان همین خیلی پوزیشنیرovat کردن یاد گیریم. دویم چیزی که ما پوزیشنیر کردن ما در کار، همچون گارن توریسم نیو، من این خیلی پوزیشنیر کردن در کار. دویم چه خیلی پوزیشنیر کردن در کار. تاجیکستان جای برای سمینی odдых. برای چی؟ برای چی ما باید که مردم گویم مردم با پوزیشنیر کرده فهموندن توانیم که تاجیکستان جایی هست که برای یک خود اومده کوه بگشتن نه، برای سمینی odдых، برای دمگیری عائلوی. چرا که ارزش‌های عائلوی ما با بلند. ارزش‌های عائلوی ما با بلند.
баҳробир тозагӣ мо ба баландай, баҳробир чӣ хеле ки мо нагӯем ҳурмати эҳтиром мо ба баландай, мардуми мо меҳмоннавозай, мардуми мо ҳамин хел аст ки худатон агар хотиротон мумкин бошад, ҳамин кӯдак ки будем, падару модари мо чӣ хел мекард, конфета ёки ягон чизе ба маза ё гӯшт ё чиза эҳтиёт карда рӯст мекард ки меҳмон биёд, меҳмон батиҳад, ки меҳмон биёд, меҳмон ба медод. Худаш мумкин ки ҳамун чиза намехӯрд, фарзандош хати, не ки меҳмона ҳамин хел гусел мекард ки подшоҳ барин. барои ҳамун халқи мо ки меҳмоннавоз аст, ин чиза худаш табиаташ ба ки ҳаст, ин чиза халқи мо ёд додан осон. барои ҳамун дуюм чизе ки мо бояд позитсионира кунем Тоҷикистона, Тоҷикистон ин ҳамчун место для семейный отдых. Тоҷикистон ҳамин хел ҷое ҳаст ки барои дамгирии оилавӣ, оилат қатӣ биёд. Вақте ки одамо оила қатӣ мебиёд, ҳар як оилаш камаш ба як сутка ба $200-300 расход мекунад. با 3 کس 5 کس 6 کس وقتی که oila خطی که اومد oila با کامفورت ساختنش در کار تقدر اون وقت با گستینسی بهترین میگیرد یا رواتم پنساناتی بهترین بمیرد گراتم تاکسی درست میگیرد любой خدمت رسانی و اسلوب چیزی که استفاده برد چیز صحت میگیرد oilaش با فرزنداش با